вусъати таҷовузи Русия ба хоки Украина ва таҳрими он аз сӯи кишварҳои ғарбӣ шуморе аз соҳибкорони Русро ба тарки ватан ва ҷустуҷӯи шуғле дар хориҷа водор кардааст. хабаргузории Франс пресс менависад, фазои муносиби тиҷорат ва худдории Имороти Муттаҳидаи Араб аз маҳкум намудани таҷовузи Русия дар иҷлосаи шӯрои амнияти созмони милали муттаҳид соҳибкорон, ҳуқуқшиносон ва тоҷирони Русро барои муҳоҷирату кор дар ин кишвар моил намудааст. аслан Имороти Муттаҳидаи Араб ва ба виҷа Амороти Дубай ҳамчун макони сайру сайёҳати русҳои сарватманд шинохта мешавад. Йохен Кнехт, мудир омили минтақаи байналмилалии озоди тиҷорат дар Имороти Муттаҳидаи Араб мегӯяд, сар аз оғози соли равон шумораи корҷиёни рус дар муассисаи зери раҳбарии ӯ 10 баробар бештар шудааст. ибтидо асосан ширкатҳои иттилоотӣ ву тавлиди нармафзор ба инҷо меомаданд. ҳоло тамоми намуди соҳибкорӣ, намоишгоҳҳои ҳунарӣ, фурӯшгоҳҳо, тиҷорати қисмҳои эҳтиётӣ ҳамроҳи коргарону анборҳояшон дар инҷо маскан мегиранд. пешбинӣ мешавад, ки дар оянда ин раванд тавсия меёбад. моҳи апрел раиси Бонки Миллии Русия Эльвира Набиуллина гуфта буд, ки таҳрими иқтисодии кишварҳои ғарбӣ ба ҳамаи бахшҳои иқтисоди ин кишвар таъсир гузошта, боиси бозсозии сохтории хоҷагии Русия хоҳад шуд. Дарья Невская, ходими ширкати русии ҳуқуқӣ, ин ҳарфҳоро тасдиқ мекунад. муштариёни мо бо сабаби маҳдудиятҳои бонкӣ ва дигар мушкилоти ҷории вобаста ба танзими тиҷорати хориҷӣ на танҳо бо Иттиҳоди Аврупо, балки бо кишварҳои дигар ҳам мушкилӣ доранд. аз ин рӯ бисёре аз тоҷирони русе, ки исмашон дар рӯйхати таҳримшудаҳо сабт нашудааст, Дубайро ҳамчун макони бетараф барои соҳибкорӣ арзёбӣ мекунанд. ин хонум, ки чанде пеш аз Русия ба Дубай кӯчидааст, бовар дорад, ки барои русҳо ташкили рӯзгору тиҷорат дар ғарибӣ осон нахоҳад буд. ӯ як моҳ инҷониб наметавонад 5000 евроро, ки аз Москав ба Дубай фиристода буд, бигирад, зеро пулаш дар бонкҳои аврупоӣ банд мондааст. ба қавли ин хонум, азияти асосии таҳримҳо бар дӯши соҳибкорони сатҳи миёна аст, зеро аксари ба истилоҳ олигархҳо ва ё сарватмандони рус барвақт шиносномаҳои кишварҳои дигарро гирифта, солҳост, ки дар хориҷи Русия ба сар мебаранд. дар миёни 10 миллион аҳолии Имороти Муттаҳидаи Араб аксариятро хориҷиён ташкил медиҳанд ва бисёриҳо ин кишварро макони рушди соҳибкорӣ унвон додаанд.